Салом, бародарҷон, хуш омадтон ба канали ман. Лайку подписаться фаромӯш накунтон. Бародаро, ин қуму шағалу нархошо гуфтам. Ин адрес Кӯлканд. Ҳамин қуммай, шағалай, щебень ай, хокай, тамомаш потераш 320 сомон. Потераш 320 сомон. Лабокиам мебаранд. Чизе ки хоҳитон, мебаранд, бародаро. Мана номери телефон: 51 91 57 918, 51 91 57. Адрес Кӯлканд, бародаро. Чилгазими Кӯлканд, Навгилем мешавад, куҷое ки хоҳитон, чӣ хел хоҳитон. Лингабайн гӯйтон, лингабайнам харида мешавад. Лабоки бошад, лабоки, потер гӯйтон, потерки, потераш чизе ки нагиртон, потераш 320 сомон нархаш, бародаро. Ман гуфтагиҳошон 320 сомон, бо арзон мекардагиҳошон. Нархаш 320 сомон. Щебень аша, қумҳай, қумҳои штукатурка, хокай, ҳамашай. Барои ҳамин лайку подписаться фаромӯш накунед. Хабарҳои ҳаррӯза нав ба нави аз Исфара бохабар шаведтон. Раҳматҳои калон барои дастгирӣ, миннатдор. 320 сомон метитон чилгазигиҳо, масалан, 320 сомон. Тига телефон мекунам, рост хонатон бурда, потерки холӣ кара метиҳам, бародаро. Доставка шайма.